мақомоти милитсияи ноҳияи Масчоҳ Саёд Маликшоев ном ҷавони 24 сола сокини маҳаллаи Сомонёни ҳамин ноҳияро дар дуздии моли калони Шохдор гумонбар медонад. Ду сокини ҷамоати деҳоти Масчоҳ аз дуздиҳо зарар диданд ва чорвои онҳоро гумонбар шуда на дар ҳудуди дашт ё замини саҳроӣ, балки аз охилхона тасарруф кардааст. пайгириҳои оперативии шӯъбачаи милитсияи ҷамоати деҳоти Обурдони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Масчоҳ тавонист бо изи гарм пешироҳи чорводуздӣ дар ҳудуди ноҳияро гирад. Шоми 22 декабр шахси номаълум ки баъдан дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсия шахсияти ӯро муайян намуд, Шаҳрванд Маликшоев Саёд Маликшарифович, соли таваллудаш 1996, иstiqomatkунандаи маҳаллаи Сомонёни ҷамоати деҳоти Масчоҳ, яксар моли калони шохдори ҳамдиҳаи худ Наимҷон Суфиевро тасарруф карда, мақсад дошт бо анҷом додани чунин амали ношоиста даромади пулӣ ба даст оварад. Зарари расондашуда тахминан 7000 сомонӣ гуфта мешавад. Барои чи ҳамин оғилхонаро интихоб кардед шумо? аз куҷо медонистед шумо? Саҳро доранда онҷа тобистон саҳро будан, зимистон гофошон ҳамеҷо меовардан. Пешакӣ шумо маълумот доштед? Бале. дуздӣ на дар заминҳои саҳроӣ ё боғу дашти кушод, балки дар муҳит ва шароите содир шудааст, ки мутлақо қасдона будани кирдори гумонбаршуда Саёд Маликшоевро тасдиқ мекунад. Дохили оғилхонаи чортарафаш деворпӯш ва дар наздикӣ қарор доштани соҳибхона, ки монеи чапдастии гумонбаршуда нашуд, гувоҳи ин гуфтаҳост. Маликшоев тавре нишондод медиҳад, баъди ғайриқонунӣ ворид шудан маҳз говеро интихоб мекунад, ки нисбатан бузургҷуса ва бозоргузар буд. Гумонбаршуда ҳарчанд ба мақсад расид, яъне моли калони Шохдорро ба яғмо бурд, аммо милитсия нагзошт, ки ӯ ба ризқи дигарон ихтиёрдорӣ кунад. 69 ساله شدم من به همین حالم کار میکنم کار و بچه من وای نخواد بیاد عاقل من یا من دوز گیر بره. дуздии моли майдаи Шохдор аз ҳудуди бошишгоҳи Ассотсиатсияи хоҷагиҳои деҳқонии Сомонён бо арши 2000 сомонӣ. Далели дигари ҷиноятӣ аст, ки бо дасти Саёд Маликшоев содир шудани он дар доираи ҳаракатҳои оперативию тафтишотӣ тасдиқ ёфт. Чапдастиҳоро гумонбаршуда давоми моҳи декабр дар танҳоӣ анҷом додааст, ки оқибат пайроҳаи ӯро ба маҳбасхона ҳамвор намуд.